салом ба ҳама дӯстдорони футбол. имрӯз мо бо як мавзӯи ҷолиб ва баҳсбарангез ки бо перформанси ахир дар бозии Лигаи Чемпионот байни ПСЖ ва Атлетико алоқаманд аст гап мезанем. Пеш аз оғози бозӣ мухлисони ПСЖ баннери бузургеро бо даъват барои озодии Фаластин ва парчами Лубнон бардоштанд. ин амалиёт баҳсҳои зиёдеро ба вуҷуд овард, аммо УЕФА тавре ки маълум шуд дар ин кор чизе иғвобарангез ё таҳқиркунанда надида қарор дод ки чораҳои интизомӣ нисбати клуб нагирад. ПСЖ дар навбати худ таъқид кард ки онҳо изороти сиёсиро дар варзишгоҳи худ дастгирӣ наметкунанд ва ёдрас мекунанд ки Парк де Принс бояд макони боқӣ мемонад ки танҳо муҳаббат ба футболро муттаҳид месозад. агар ба шумо чунин баҳсҳо шавқовар бошанд ва хоҳед ки аз ҳамаи рӯйдодҳои футболӣ огаҳ бошед, шуморо даъват мекунам ки ба канали телеграми мо ҳамроҳ шавед. дар он ҷо шумо метавонед ҳамаи мусобиқаҳоро дар пахши мустақим тамошо кунед ва онҳоро бо дигар мухлисон муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар описиони ин видео. бо мо бошед то муҳимтарин хабарҳоро аз ҷони футбол аз даст надиҳед. акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. дӯстон, чӣ хеле ки медонем баъди Лигаи Чемпионот ҳамавақт Лигаи Аврупо ва конференсия мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаи зарурӣ дар комментарии ин видео. Карло Анчелотти, яке аз мураббиёни муҳтарам дар ҷоҳони футбол, дар вазъияти мушкил қарор дорад. баъд аз мағлубият аз Милан дар Лигаи Чемпионот ва натиҷаҳои на он қадар эътимодбахш дар Ла Лига, ояндаи ӯ дар Реал Мадрид зери савол қарор гирифт. гарчанде ки даста дар ҷои дуюм дар чемпионати миллӣ қарор дорад, аз пешсаф Барселона 9 хол ақиб мемонад. роҳбарияти клуб аз ҷумла президент Флорентино Перес на танҳо аз натиҷаҳо, балки аз бозии даста дар шароити вазнин, чуноне ки дар бозиҳо бо Барселона ва Милан буд, нигаронанд. ҳамчунин диққат ба вазъият бо Ҷуд Беллингем, ки дурахши соли гузаштаашро намоиш намедиҳад ва вақти камтари бозии истеъдодҳои ҷавон ба монанди Ардия Гюлер ва Эндрик ҷалб шудааст. бо вуҷуди ҳамаи ин, клуб итминон дорад ки маҳз Анчелотти метавонад вазъиятро тағйир диҳад. шартномаи бо мураббии итолиёвӣ то соли 2026 амал мекунад ва гарчанде ки ҳоло ҳеҷ гуна тағйироти кардиналӣ ба нақша гирифта нашудааст, вазъият дар ҳолати нокомии минбаъда метавонад тағйир ёбад. хуб дӯстон, биёед дар бораи вазъияти Карло Анчелотти дар Реал Мадрид суҳбат кунем. бале, ин ҳамон одамест ки ба клуб трофейҳо ва шӯҳрат овард, аммо ҳоло вазъияташ на он қадар хуб аст. мағлубият аз Милан дар Лигаи Чемпионҳо ва ҷои дуюм дар Ла Лига ин чизе нест ки аз Реал интизор доранд. ақибмонӣ аз Барселона бо 9 хол ин як мушкилии ҷиддӣ аст, нигоҳ накарда ба оне ки Реал Мадрид боз як бозии зиёдатӣ дорад ва ростӣ гӯем ҳамамон медонем ки дар футбол тез тағйир ёфтани вазъиятро ҳама медонад. роҳбарияти клуб албатта нигарон аст. Перес ва клуб на танҳо аз ин хавотир шуданд вақте ки Ҷуд Беллингем на он қадар дурахшон бозӣ мекунад мисли соли гузашта ва истеъдодҳои ҷавон дар захира нишастан, ин саволҳо ба миён меоянд. аммо аз тарафи дигар, клуб ҳанӯз ҳам ба Анчелотти бовар дорад. таҷриба ва тавоноии ӯ барои пайдо кардани роҳи ҳалли вазъиятҳои мушкил боварӣ мебахшад. аммо чуноне ки мегӯянд, боварӣ хуб аст, аммо назорат беҳтар аст ва агар натиҷаҳо беҳтар нашаванд, шояд клуб маҷбур шавад чораҳои радикалтарро қабул кунад. пас мо аз рушди ҳодисаҳо пайравӣ мекунем ва умедворем ки Карло роҳеро пайдо мекунад ки даста ба роҳи ғалаба баргардад. хафбеки ҷавони Барселона Марк Касадо ногаҳон дар маркази таваҷҷӯҳи клубҳои пешсафи Премер-лигаи Англия қарор гирифтааст. ин хафбекро ки 21 сол дорад, чунин бузургҷӯсаҳо мисли Манчестер Юнайтед ва Ливерпул, яъне чунин Ньюкасли пурталаб назорат мекунад. дар мавсими ҷорӣ Касадо аллакай 14 бозӣ гузаронида бо 5 партофти голӣ худро нишон додааст ки потенсиал ва маҳорати ӯро таъқид мекунад. бо вуҷуди ин, дар клуби Каталония оромӣ ҳукмфармоз. шартномаи Касадо то соли 2028 амал мекунад ва аз нуқтаи назари молиявӣ Барселона зарурати фурӯши ӯро надорад. мувофиқи маълумоти Трансфермарк, арзиши бозингар 15 миллион евро арзёбӣ мешавад ва дар шартномааш пардохтҳои ҷудошавӣ дар ҳаҷми 100 миллион евро сабт шудаанд. бо вуҷуди ин, инсайдери маъруф Фабрицио Романо изҳор мекунад ки рафтани Касадо аз Барселона ҳанӯз дар рӯзнома нест. Ханси Флик ва Деку, шахсони калидӣ дар клуб, дар ин хафбеки ҷавон бозингари муҳими лоиҳаи ояндаи Барсаро мебинанд.
хуб дӯстон, вазъият дар атрофи Марк Касадо дар Барселона бисёр таваҷҷӯҳро ба худ ҷалб мекунад. Эътироф мекунам, овозҳо дар бораи таваҷҷӯҳи Манчестер Юнайтед, Ливерпул ва Ньюкасл ба ин истеъдоди ҷавон аслан ҳайратовар нестанд. Бо бозии ӯ ва боз бо чунин шаҳрномаи 2028 ӯ дар асл барои ҳар як клуб лозим мебошад. Вале ҷолиб ин аст ки чӣ қадаре ки иштиҳои клубҳои Премер-лигаи бузург бошанд, Барса барои ҷудо шудан бо Касадо шитоб намекунад ва ин мантиқист. Дар ниҳоят бо чунин пардохтҳои ҷудошавӣ ки 100 миллион евро аст, рафтани ӯ на танҳо гузариш, балки сенсатсияи ҳақиқӣ хоҳад буд, хусусан вақте ки шахсони бо таҷриба мисли Ханси Флик ва Деку ӯро унсури калидии лоиҳаи ояндаи клуб мешуморанд. Бале, арзиши трансферӣ дар 15 миллион евро метавонад каме хуксорона ба назар расад, вале ин танҳо нӯги яхбандӣ аст. Муҳимаш потенсиал ва эътимодест ки Марк аллакай дар Барселона ба даст овардааст. Пас фикр мекунам ки мо ҳанӯз борҳо дар бораи қаҳрамониҳои ӯ дар майдон мешунавем. Дар ҷаҳони футбол ҳамеша ҷои барои трансферҳои шух ва гузаришҳои ғайричашмдош вуҷуд дорад. Имрӯз диққати ҷомеаи варзишӣ ба овозҳо дар бораи эҳтимоли гузариши Криштиану Роналдо аз Ал-Наср ба Ал-Ҳилол ҷалб шудааст. Ин қадам метавонад барои худи бозингари португалӣ ва инчунин барои футболи саудӣ дар маҷмӯъ муҳим бошад. Ал-Ҳилол яке аз клубҳои асосии кишвар бо мушкилоти доштани бозингари ситора рӯбарӯ аст, махсусан аз сабаби ҷароҳатҳои доимии Неймар. роҳбарияти клуб аз ҳолати саломатии ӯ норозӣ аст ва имкони ҷудошавӣ бо бозингари бразилиро баррасӣ мекунад. Дар заминаи ин муҳокиматҳо номи Роналдо ҳамчун ивазкунандаи эҳтимолӣ пайдо мешавад. Новобаста аз синни худ, ӯ бо омодагии ҷисмонии худ ҳамоно ҳайратангез аст ва ҳамчун яке аз бозингарони талаботи ҷаҳонӣ боқӣ мемонад. Агар музокирот байни клубҳо муваффақ шавад, Роналдо метавонад ситораи нав дар Ал-Ҳилол шавад, мавқеи онро дар арсаи байналмилалӣ таҳким бахшад ва сатҳи ҳамлаи дастаи худро баланд бардорад. Вақте ки ман шунидам ки Роналдо метавонад Неймарро дар Ал-Ҳилол иваз кунад, ин барои ман як сюрпризи ҳақиқӣ шуд. Диарио Спорт менависад ки Криштиану метавонад Ал-Насрро тарк кунад ва ба Ал-Ҳилол гузарад, ки дар он ҷо барои ӯ пас аз овозҳо дар бораи ояндаи номуайяни Неймар ҷой омода мекунанд. Тафсилот ҳанӯз маълум нест, аммо бозингари португалӣ аллакай дар рӯйхати клуб аст. Аз як тараф ин боз як бор нишон медиҳад ки дар футбол ҳамаи чиз имконпазир аст, ҳатто чунин гузаришҳои ғайричашмдош. Аз тарафи дигар вазъият бо Неймар фаҳмо аст. Ҷароҳатҳои ӯ барои клуб мушкилоти воқеӣ шуданд. Акнун биёед ба вокунишҳои дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузарем. Баъзе мухлисон менависанд: агар ту натавонӣ Ал-Ҳилолро мағлуб кунӣ, пас бо онҳо ҳамроҳ шав. Дигарон суол мекунанд: Ал-Ҳилол бо кадом ақл ин корро мекунад? Онҳо ҳеҷ як ҷоиза намегиранд агар Роналдоро ба даст оранд. Ҳастанд онҳое ки фикр мекунанд ки Роналдо бояд ба Аврупо баргардад. Барои чӣ ба ӯ дар Лигаи Саудӣ мондан лозим аст? Ӯ мегӯяд ки дар ҳар нуқтаи Аврупо рақобат карда метавонад, бигзор исбот кунад. Аммо на ҳама чунин бадбинанд. Яхелеш мегӯянд ки Роналдо Ал-Насрро хиёнат намекунад ва ғайраву ғайра. Аммо Роналдо ҳатто дар синни 39 солагӣ ҳамчунин як феномен мемонад. Ӯ намунаи он аст ки чӣ гуна устуворӣ ва омодагии ҷисмонӣ метавонад карьераи футболиро дароз кунад. Агар ин гузариш сурат гирад, ин на танҳо як трансфер, балки як сенсатсияи ҳақиқӣ хоҳад шуд. Тасаввур кунед ки бозии Ал-Ҳилол чӣ гуна тағйир меёбад, агар дар ҳамла як бозингари таҷрибадор ва боҳавас ба мисли Роналдо бошад. Албатта ин инчунин ба карьераи Неймар таъсир хоҳад кард ки шояд лозим шавад имкониятҳои нав ҷустуҷӯ кунад. Дар ҳар сурат ин як рушддиҳии ҷолиб хоҳад буд ва ман бо шавқ интизорам ки ин ҳама чӣ гуна рушд меёбад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.